جانم سی با یک قصه ناتمامی ای دردی هم دردی خودش ای کسی که مثلی او عاشق بود شاید دیوده بسیارتر کسی میخواست بغیر حس کردن دردش هر روز با بشنود دردی خودش. Adinx Bet سرپرست دائمی ویدیوهای ما ягон рӯз ба ёд меорам HM Records. саломе ки дар хаёлот будӣ модари фарзандам ёдат маҷбур кардай китоби ғам варақе зандам қиссаи нотамоми мо мара намон ором намон раҳе ки сани ту барам маҳкамаи раҳом агар ки будам табаром медонисти гулшан медонисти ки дар қалби торикам туи нури шам медонисти ки ҳаёт бе ту баром бемаъное медонисти ки тақдирмам ранги ту бепарвоай мумкин дили туро месӯз бармегашти мефаҳмонди ё чатаки чихе мебинам нағзар як бур монде мои орзумо дур монде мои орзуҳо мондан дилда кани орзуи ту ки ба сатр салмон бибинад кани орзуе ки ба либоси ҳаҷӣ будрой пешам рӯзи туи да барам салом бити ба модари хешам ирашки ту мехӯрда замин мара то самон дарди ту месӯзон ба гиряи бесадо захми ба давои монди ту дилда надонистон буда як бевафо набуд дар тани ту либосе ки назебата ё набуд рӯзе ки салмонат гапи бад назанад та тарси маи рашки мабуд ту рӯз ба рӯз шукуфтасти яке наёман дил та хор мешай бемағл шам яки раҳмати то имрӯз дар дилат монди ҷома ай бимонест худо нахост як ҷо мондан мона шаби ту ба сар мондан дар дигар даст рӯз шава ама зери сояи ғам мегзаронам рӯзу шава тақдири мо ҳами бидай насиб да чизе боша ё касе боша наметонем мо ҳаллиш кунем ҷоша гарчанде ҳаракат кунем хости аллоҳ ай дар насибкае дидор боша дар аллоқа ирашки ту мехӯрда замин мара то самон дарди ту месӯзон ба гиряи бесадо захми бе давои монди ту дилда надонистон буда як бевафо